интернет калон, дунё калон. Багу шумо гумон мекунед ки ман дунё ба ҳамин Тошкан бешистам мебел мефурӯшам. Ман гуфтам бале. Ман гуфтам ту попробуй кардана дар кор. Меёби ҳамин рӯз сар карда качественные мобилографа, ҳама одамое ки метавонад хушрӯ карда странич созад туба, сайт созад туба, хушрӯ карда таргета мемонӣ, тамом ҳаракат мекунӣ разни давлатҳои дунё ба. 2 сол пасаша ҳамин бача вохӯрдам. 2 сол пасаша ҳамин бача омад салом кард, гуфт ки устоз ман ҳама қашмо миннат дорам ки. Гуфтам чи ба? Гуфт шумо тасаввур намекунед ҳамин кори ман чӣ хел пешрафтана. Бо ман як чиз дига ва гуфтам чӣ кор мекунӣ? Гуфтам мери тамоми ҳамин беҳтарин эксклюзивни мебелое ки выставка мешад дунё ба рафта участвовать кун ки чашмат қати бини. ҳамин тамоми дунё ба мешудагиша ту бояд рави Италиями, Грециями, Япониями, куҷо бегай мери сами именно дорогие мебели ту бояд рафта. Ман дидам ки ҳамон бача ба худованд таланти фаҳмиши эксклюзивни мебела додагӣ. Мисол массави парта харидан вай дигаю, эксклюзивни модела сохтан вай дига. Ман дидам ки ҳамин чиз вай ба фаҳмишай. Вақте ки ҳамин гуфтам ту бояди массави парта, массави стул накунӣ. Ин кора накун, бас кун. Ҳамин таги 30 чанда мисол ёки около назди 30 мео 30 зиёдтар ассортимент дошт, ҳамаша ман хат задам. Ҳавай ба мондам 5 та продукт. Ҳамин 5 та мефурӯшид. Омё благвар. Ягон чиз дига намефурӯшид. 2 сол пас во мехӯрам. Нигоҳ кунед. Аз Грузия заказ дорад. Аз Турция заказ мекунанд, аз вай роҳ карданад Ташкент. Аз Беларусия заказ дорад. Аз Италия заказ дорад. Вау! Одамо рафта Италия мебиёрад. Ин бача ба Италия заказ кард, мебел роҳ карда свадьба Италия ба. Аз Малайзия заказ дорад. Вақте ки ҳамон омад гуфт ки устоз ман ҳама қашмолу миннат дорам ки чиба ки вай маҳсулоте ки ҳамон бача сохта метавонист, вай ҷош бозори Тошкан не. Бозори Тошкан мумкин 1% население ина гирифтан дод. Дигарро гирифтан наметавонад.